Манаман бизнесмен ва шумо омадед барои ширкати мана рекламаша ҷалб кардан ба он радио ё нуқтае ки шумо кор мекунед. Хуб чӣ хел сар мекунед? Чӣ хел сар мекунад? Бале, ман бизнесмен. Салом алейкум, хуш омадед. Салом алейкум, хуш омадед. Шумо мегӯед ё ман? Ман охи шумо идораи ман омадед. Хуш омадед. Хуб. арзонтар намешавад? Бисёр қимат. Ки мехарад ва чанд сомонӣ? Сомонӣ не ака, доллар. хулоса ин калимаву ҷумлаҳоест ки қаҳрамони навбатии мо ҳамарӯза вирди забонаш аст. дуруд, бо шумо ҳастам Далер Эмомалӣ, журналист, подкастери лоиҳаи Зира медиа ва ин фасли нашри навбатии подкасти Маро бишнав аст. дар фасли дуюми подкасти Маро бишнав мо оид ба ҳамдигарфаҳмӣ миёни наслҳо бо худи насли ҷавон, насли калонсол ва миёнсол мутахассисони соҳати гуногун суҳбат хоҳем кард, то ҳамдигарро шунавем, барои ҳамдигарфаҳмӣ якдигар омода бошем. дар нашри навбатии подкасти мо Мадина Ганиева, менеҷери тиҷоратӣ, хато накардам? Не. Дуруст? Да. иштирок доранд. Мақсади даъвати Мадина барои суҳбат дар он аст ки ӯ дар самти савдои муосир бо мизоҷони калонсолу миёнсолу хурдсол бархурдҳои зиёд дорад. ба суолҳои барои чӣ бозори таблиғотии мо шах шудааст? оё мизоҷон ва мардуми соҳаи савдо таб ва завқи фурӯши молашон ба сину солашон вобаста ҳаст ё не? Шабакаҳои иҷтимоӣ то куҷо ҷои бозори классикиро мегирад? ба ин ва дигар суолҳои мо дар подкасти навбатии Маро бишнав ҷавоб мегиред. Саломат бошед, бори дигар хуш омадед. Салом, раҳмат, ташаккур барои даъвататон. ҳамчунин як нафаре ки ҳамарӯза бо пул сару кор доред, умедворам ки вақтоно зиёд намегирам ва барои мо вақтоно намефурӯшем. Не, намефурӯшам, шумо ба не. Не? Хуб, шумо агар харид кунед, бештар аз куҷо харид мекунед? Аз онлайн мағоза ё ки рафта ба ҳамон мағоза ҳузур меоред ё ки бозор, аз куҷо харид мекунед? Аз бозор, аз супермаркет, ҳоли аз онлайн магазин, ҳоли омӯхта шудагӣ нестам. А барои чӣ? Намедонам, барои ин чиз ба фикрам омӯхта шудан дар кор. Аз хурдсолӣ мумкин насли оянда ин корро мекунад. Мо ҳоли то охира ин чиз ба омӯхта шудагӣ нестем. Мо аз аввал ҳамин омӯхта шудагӣ рав бозор, мо ба пул медоданд падару модар, рав аз бозор харид кун биё, ҳоли ҳам ҳамун чиз мо ба истодагӣ аст. Ин барои ман ҷолиб аст ки аз кадом намуди онлайн мағозаҳо истифода мебаред? Масалан ҳастанд чанд мағозае ки онлайни онҳоро шумо истифода кунед ё не? Ман ҳоли ягон бор истифода набурдам. ба андешаи шумо баъди чанд сол онлайн мағозаҳо ҷои бозори классикии моро мегирад ба пуррагӣ? ҳоли барои ин хеле солҳо дар кор аст. Мумкин 50 сол, 60 сол. Хуб аст ё бад ки хеле дароз мекашад? Намедонам, барои ки дигар ҳозир хориҷа ба уже ҳамин чиз ба миён омадааст, ба роҳ мондааст ва ё уже омӯхта ҳастанд ва ё ба бозор рафтан, харид кардан уже ҳозир барои ва ё ношиносӣ аст ин чиз. Но мо ҳамин чиз ба ҳоли омӯхта шудагӣ нестем. Намедонам барои чӣ. Мо аз чӣ аст? аз худи одам вобаста аст. Ин аз географияи мо вобаста нест ки мо аз ҷойҳои аз қисматҳои Аврупо, кишварҳои пешрафта дур ҳастем? Мумкин. Ман гуфтам ки ин может баъди 50-40 сол ин чиз ба миён меояд. Мисол мумкин фарзандои мо, мумкин фарзандои фарзандои фарзандошон ин чиза ба миён мебирад. Барои ки ҳамин чизба ва ё уже омӯхта шудан мегиранд. Мо уже тараққӣ карсодем. Даври мо ба YouTube, телефон, дар мо мактаба мехонем, ин чизо мо ба дастнорас буд. барои мо телефон мегуфтем ва а ҳозир уже ҳама кӯдако дорам. барои ин чиз муҳим нест. Ин барои ман ҷолиб аст ки мо баҳси минтақаро ба миён оварем, вале мебинем ки дар ҳамсайкишвари мо Хитой яке аз державаҳо ба қавл яке аз аждаҳорҳои бузурги бозори онлайнӣ ҳаст. шояд аз ҷомеаи худам вобастагӣ дорад ки мо пеш нарафтем дар онлайн мағозаҳо. Шояд, намедонам, барое ки ҳамин магазинҳо ба супермаркетҳо ба медароед Далер. Мисол харид мекунанд, вақте ки ҳамин вай ба меистанд, очират ба меистанд, ҳамунҷа ба ҳам уже ҷанҷол мекунанд. интизорша ҳамун очирати ту навбати ту мерасад. но ҳамунҷа ба ҳам уже одамо ҷанҷол мекунанд, мисол спор мекунанд қатъи ҳамун фурӯшанда ки тез мора ҷавоб те, вай оли намефаҳмад ки вай компютер аст, вай мисол техника аст, аз вай духтарак вобаста нест ин чиз. Ҳамин чизба ҳоли мо мумкин мо тайёр нестем.
گفتی میخالکوف یادم اومد میگه که ما تا آدمی عصر 21 تا این حد سراسیمه شدیم که در تستای رانه سایز بیسترو میریم با 3 دقیقه انتظار شده نمیتونیم که خوراک مون 3 دقیقه پس بیارن. خب سوال دیگه این است که وقت شما برای پیشنهاد همکاری به نزد یگان میزوج میروید که او کلانسول است و در مورد رکلامه های شبکه‌های اجتماعی هیچ معلومات ندارد، شما او را چه قناعتمند میکنید و راضی میکنید که به اداره شما رکلام دهد؟ далер ин аз син сол вобаста нест, ин аз мафкураи худи одам вобаста аст. агар мисол як хел калонсоле ҳаст ки мо ҳам хел дар таҷриба дидаем, омӯхтаем ки мо мераем одамо син солашон рафтагӣ, лекин уже ҳамин чизро ҳамаша омӯхтааст, қатъи вай осон фаҳмондан, гап задан. як хел одамое ҳаст ки як хел рекламодателиҳо ҳастанд ки ёш ҳастанд, лекин ҳамин чизро намефаҳманд. мефаҳмонӣ намефаҳманд, лекин вай ёш ҳаст, вай бояд ин чизро ҳамаша донад. но ин аз намедонам аз ҳамун фикру ақидааш аз ёдгирифтагишу аз ҷаҳонбинишу аз ҳамун чизаш вобаста аст. ман намедонам. ина ман мехоҳам пурсам ки шумо дар таҷриба будааст ки рӯбарӯи ягон мизоҷе рафтед ки надорад ва шабакаи иҷтимоӣ ва рекламаро дар шабакаи иҷтимоӣ намефаҳмад ва шуморо бояд ҷалб кунед? чӣ шуд натиҷа буд? ҳамин наздикӣ ба ман намегӯм номашонро. мо рафтем. ширкати бузург буд ё хурд? ширкати бузург буд. таърихам дорад? таърихам дорад. но ман намегӯм ки вай калонсол буд, вай ёш, вай аз ман ёш буд. но фикри андешаи вай тамоман ман вая нафаҳмидам. ман вая мефаҳмонам, мегӯм ки ака ҳамин хел рекламара мефаҳмам. одаме ки рекламара намефаҳмад, маркетинга намефаҳмад, вай ба фаҳмондан душвор аст. ту мефаҳмон, вай гапи худашам мегӯд, ту мефаҳмонӣ, вай гапи худашам мегӯд. ман бизнесмен ва шумо омадед барои ширкати ман рекламаша ҷалб кардан ба он радио ё нуқтае ки шумо кор мекунед. хуб чӣ хел сар мекунед? чӣ хел сар мекунад? бале, ман бизнесмен. салом алейкум, хуш омадед. салом алейкум, хуш омадед. шумо мегӯед ё ман? ман охи шумо идораи ман омадед. хуш омадед. хуб гӯш мекунам. мо прайс листҳо дорем, мо стандартни прайсҳо дорем, мо пешниҳодо дорем, мо ҳамаша мегирем, меравем ба он ҷо. мо аввал мебинем соҳааш дар чӣ соҳа, магазинаш чиро истеҳсол мекунад, ба вобаста ба ҳамун чиз мо пешниҳодоро мегирем, меравем. ба ҳар ҳол шумо ира сир мемонед, намегӯед ки чӣ хел муносибат мекунед бо тоҷиро дар бозор? як ҳамаша гуфта намешава, аз рафти суҳбат маълум мешавад. ҳам прайс листотонам ҳамчун сир мемонед, намегӯед? не. бо бизнесмено дидем байни хушо кадом маблағу чизоро ба ҷо мекунанд, хариду фурӯш. ина ҳама гап намезанад кудани. суоли баъди ҳамин аст ки ба андешаи шумо ҳамин шакли таблиғи молу маҳсулот дар бозори радиоиву телевизиониву сомонаҳои иҷтимоӣ ҳама ҷо ҳамин шах шудагӣ нест, як қолаб шудааст, як навгонӣ мехоҳад, қолабшиканӣ мехоҳад. шумо ҳамина эҳсос мекунед ҳамчун нафаре ки ба тиҷорат ба реклама сар мо ба беҳад душвор аст, барое ки мана боз бармегардем ба хориҷа реклама гуфта медонед чиро мефаҳманд, вай бренди ширкаташона мефаҳманд ва ё бренди ширкаташона реклама мекунанд ва ё намегӯянд ки мисол ман ба результат дар кор. бале, қатъи ин хел одамо кор кардан осон аст ва ё уже худашон мехоҳанд ки реклама метиҳанд, барои чӣ метиҳанд, чӣ мехоҳанд ва ё аз реклама интизор намешаванд ки хариди ман зиёд мешавад ё хариди ман мисол пеш меравад. реклама ин бренд аст. мисол рекламодател ҳамин чиза ман мехоҳам ки бояд дарҷ кунад барои худаш. вақте ки мо мерем мегӯяд ки апа вай ҳоли реклама надода, апа ман ҳамин рекламаи шумо да метиҳум, майли ман сумма метиҳум, рекламаи мо пеш меравад, хариди мо, фурӯши мо зиёд мешавад. ҳамин чиз медонед, баъд ман сар мекунам ва ба фаҳмондан мехоҳам фаҳмонам ки ака шумо биёед аввал рекламатона тиед, баъд ин масъала ба мегузарем. барое ки шумо я мисол харидатон пеш рафтан ба шумо бояд ба ками 6 моҳ реклама тиед ки одамо шунаванд, одамо донанд. айно уже мехоҳанд сразу рекламашона тиянд ва пагашба уже хариди ино, фурӯши ино зиёд шавад. ҳоли суоли ман инҷо буд ки яъне шакли пешниҳоди рекламаҳо шах шудагӣ нест, такрор нест, намуди рекламаҳо, навиштани текст, гирифтани видео, ҳамин рекламаҳое ки мо мешунавем ҳар рӯз ку дикторон менависанд, муҳаррирон менависанд. шумо ҳамчун як бону менеҷер ба ин корҳои савдо вобастаен, пеши рекламодатело мерен, намегӯянд ки такрор ай кӯҳна рекламаотон? не, мо ба ин хел дар таҷриба нашудааст, намегӯям. не? не.
ҳаст навшам фикр мекунем ки розиен аз ҳамин намуди рекламое ки мо имрӯз дорем. барое ки ман ягон бор нафаҳмидам аз реклама дар телефон ки гӯянд ки мисол ман ва дар радиои шумо я дар ягон ҷои рекламаи шумо ду бор гӯш кардам ё ин чиз барои ман вай нест, навгонӣ нест, ин чизо ман нафаҳмидам. шумо розиен? ҳа. вале ман эҳсос мекунам ки вақти охир тамоми рекламаҳо на танҳо дар он радиое ки шумо кор мекунед, дар ҳама ҷо ин намуди рекламаҳо кӯҳна шудааст, як навгонӣ мехоҳад. суоли баъди ин аст навгонӣ ба кадом ҷиҳат ба кадом вай навгонӣ? ман номи бонка намегӯям, вале яке аз бонкҳои мо дар пешниҳоди рекламаҳо чанд вақти охир қолабшиканӣ карда истодааст. як рекламаҳоеро пешниҳод мекунад ки воқеан мардума диққаташ ҷалб мешавад. кӯтоҳ мегӯям ки дар ҳама ҷо менависанд ки насия нест, вале бонк дар ҳама ҷо менависад ки насия ҳаст. яъне барои мардум ва бо мардум як қолабшиканӣ карда истодааст. фаҳмидед ки дар бораи кадом бонк мегӯям? ман фаҳмидам. рекламаҳошам шумо мебинед ки чӣ қадр қолабшиканӣ дорад. ин ҳамин ҳаст реклама, далел вай ҷалб мекунад, баъд вай чизе ки хоҳад вай худаш мекунад. ин ҳамин ҳаст реклама. боре шудааст ки дар таҷрибаи шумо барои хариду фурӯши молу маҳсулоти ягон ширкат, корхона, намедонам ҳар ҷои дигар бо мизоҷ баҳси сахт дошта чунон? не, баҳс доштем, но баҳси сахт надоштем. баҳси лафзиам надоштем шумо? доштем. ҳамин гуфте чизе ки ман ҳозир гуфта, мисол рекламашона медиҳанд, баъд талаб мекунанд, ҳамин нофаҳмоӣ мешавад. ана занг мезанам баъди як ҳафта, апа ман фурӯшам ҳамин хелай ку, наҷунбида скалҷон. баъди як ҳафта наҷунбида апа, ҳама рекламатон гап бидай ку, ҳамин хелиш буд. шумо дар ҳамин ҳолатҳо ба чӣ ҷавоб метиҳед? баъд ман естественно ин бо тариқи телефон ҳал намешавад. ман мегӯям ака биёед қатти шумо вом мехӯрем, баъд ҳамҷома маслиҳат мекунем, гап мезанем. баъд вом мехӯрем, баъд гап мезанем ва ё ҳаракат мекунем, фаҳмонем. агар ки нашуд мегӯем биёед ҳамкориро қатъ мекунем. ҳамин таҷрибаам буд ки ҳамкориро қатъ карда бошем? буд. барои як бонуе ки ба кори савдову фурӯшу харид машғул аст, миёни мардҳо осон аст баҳс кардану ҷанҷол кардану ба бозори онҳо даромадан? занҳо ба фикри ман зан ба осонтар аст қатъи мардҳо кор кардан. барое ки мардҳо вақте ки занро мебинанд, камтар худашона хеле медоранд, худашона ҷентлмен мегиранд. мардоба камтар душтортар аст. мардои маркети дар соҳаи маркетинг кор мекунад, ба фикри ман ки душвортар аст нисбат ба зан. агар руку рост гӯем, баъд вақте ки меред назди кадом тиҷораткорову бизнесмено, он тараф мард, пешниҳодҳоям мешавад барои шумо ба ғайр аз соати кориву ба ғайр аз суҳбатҳои корӣ? гуфтед ки барои бону осон аст? не, пешниҳод чӣ хел мешавад? Пешниҳод дар ҳамон ҳолате мешавад ки ту қатъи хеле дар муддати дароз сол зиёд кор мекунӣ, баъд мумкин гӯянд ки апи Мадина абед мерем. фақат апай Мадина ягон пешниҳод дига намекунад? Не, хайвай аввал апи Мадина мегӯям да. Апи Мадина абед мерем. баъд яки агар ту гӯӣ ки камтар майлаш гӯ бихар ужин чӣ? баъд инҷа аз ту вобаста аст. ту ё суҳбата қатъ мекунӣ ё идома медиҳӣ. баъд дар ҳамин ҳолатҳо масъалаи корӣ чӣ мешавад? кор аз даст мерад агар шумо негӯед? он метавонад дига шуморо реклама надиҳад, бо шумо ҳамкорӣ накунад? не, хеле набуд дар таҷриба. мумкин агар медонистаги одам ин корро намекунад, барое ки кор аст. ҳамин хел аст. вақте ки вай негӯ, ин бояд корро қатъ накунад. ҳоли ҳамин баҳси наслҳо дар бозорам ҳаст. масалан мебинед ки дар бозори тиҷоратам рекламаам ҳаст. ҷавоно агар меоянд, шакли пешниҳоди рекламашон тамоман дигар аст. калонсоло шакли пешниҳодшон дигар аст. шумо ҳамчун як бонуи миёнсол дар ин байн чӣ ҳол доред шумо? худатонат вақте ки мерем бо ҷавоно суҳбат мекунем, бо калонсоло суҳбат мекунем, дар ин байн чӣ ҳол доред шумо? не, ман тарафдори ҳамин ҳастам ки ҳамин реклама, пешниҳоди реклама ҳаргуна бошад. ҳам аз тарафи ёш, барое ки ҳар кас стили худашро дорад. мисол мо ба ҳамчун теория мефаҳмонанд маркетингро, мегӯянд мана ин бозорро омӯзед, но вай аз беғарз аз теория бо практика хеле роли калонро мебозад. аз худи одам вобаста аст, аз стилаш, аз падходаш, аз принсипаш.
як хел одамое ҳастанд ки теория намефаҳмад реклама чист, маркетинг чӣ, но рекламодателро метавонад вай кунад, ҷалб кунад, уговорит кунад ки мисол ҳамон одам рекламашро диҳад. умуман ба фикр шумо чӣ кор кунем ки ҳам соҳибкорони калонсол ба бозори онлайнӣ ва ба шаклҳои нави таблиғот одат кунанду ҳам ҷавонон аз таҷрибаи ин калонсолон дарс бигиранд, ибрат бигиранд? Чӣ кор кунем ки ҳардуро якҷо кунем? ин чиз аз ҷомеа вобаста аст шояд, барое ки мо акун ҳозир оста пешрафт шудем. ин вазифаи шумо менеҷеронест ки ҳаминро ба ҳам биёрем? мо акун вазифаи мо ҳаст, но мо ба пуррагӣ аз дасти мо ин чиз намебиёяд. тоқа аз мо намебиёяд ин кор. мисол ман ҳозир шумо ба гӯям далер мана ин онлайн аст, айна омӯзен, айна кунен ин чиз дар кор аст, лекин шумо дар фикри худатон бошад ки шумо гӯед ки ин чиз ман ба дар кор нест, ин чиз ман ба лозим нест. Ман шуморо маҷбур карда наметавонам ва аз худи одам вобаста аст. 5 соли оянда бозори таблиғоти моро пешгӯӣ карда метавонед? дигаргунӣ мешавад ё ҳамин гуна давом меёбад? Не, ман дистодам ки ба фикри ман ки мо умедворем ки дигаргун мешавад. бовар доред ё умедворед? Не, бовар дорам. дигаргун мешавад, барое ки уже ман дистодам ки шуд шудааст. шуда истодааст. яъне аз кадом лиҳоз дигаргунӣ шуда истодааст? бозам шакли таблиғот дигар шуда истодааст ё ки маблағҳои зиёдтар ворид шуда истодааст? ман уже чанд қад шуд 4 сол шуд дар ҳамин соҳа кор карда истодам, 4 сол шуд дар ҳамин радио кор карда истодам ва пеш ба мо душвортар камтар буд фаҳмондани реклама. бисёри соҳибкорое ҳаст ки корхонарашона мекушанд, мо меравем, мо мегӯем ки ака реклама вай мо ба фаҳмондан вай фаҳмиши реклама душвор буд. ҳозир ҳамин чиз ба мо осонтар шуда истодааст. одамо уже худашона медонанд, уже омӯхсоданд. барои ман фикр мекунам ки мо ҳамин чиз пешрафтшудааст, барое ки одамо худашон уже фаҳмисоданд реклама чист, реклама барои чӣ дар кор, реклама барои вай дар кор аст ё не, худаш ҳам вай фаҳмисодааст. амин ман як чиз эҳсос кардам, шумо дар вақти ман медонам ки шумо забони тоҷикӣ ва забони руситон хеле хуб аст, вале дар вақти суҳбат ҳатман ҳамроҳ мекунед. яъне ин аз он мебарад ки забони ба миёни мардуми тоҷиром ҳамин забон аст. ҳамин хел аст. мо вақте ки гап мезанем, ман дина вохӯрӣ рафтам, ман ба забони тоҷикӣ ҳарф задам ва ба забони русӣ ба ман ҷавоб дод. баъд ман бо русӣ тоҷикӣ рафт ва аз рекламодателам вобаста аст. як хелош аст ки тоҷикӣ гап намезананд, абоша худаш тоҷик аст. умуман барои менеҷер, барои як бонуи бизнесмен зарур аст ки принсип дошта бошад. масалан як ҷораве дар русӣ гап зад, шумо гӯед ки не ман ҳатман тоҷикӣ гап мезанам. ин чиз зарур аст ё не? Не, ин чиз зарур нест, дар кор нест. мо дорем принсип, лекин вақти корӣ ба мо ина истифода намебарем. агар мо инро истифода барем, мо қатъи рекламодател гапамон гуфти ва ё намепазад, барое ки ваям ба дили худ принсип дорад. клиент гуфти русо, клиент всегда прав. ман агар принсипи худам монам, маслиҳати мо намепазад. охирон суол, шумо метавонед ҳамин барнома ва ҳамин суҳбате ки мо карда истодаем фурӯшед? агар ҳа, ба фикратон кадом ширкатҳо метавонанд ҳамин гуна суҳбатҳоро харидорӣ кунанд ва агар не, барои чӣ наметавонед фурӯхтад? ҷолиб ҳамин барнома ҳамин суҳбате ки мо ҳодина 20 дақиқа шуд кардистем. ин барнома мо метавонем фурӯхтан фақат проектҳо ба хоб барое ки ваё лоиҳо ба барое ки ваё ҳам хеле мавзӯи доранд ки ҳозир ваё бисёр шуда истодааст. дина ман шумо бо занг задам уговарӣ кардам ки ҳамкорӣ кунем бо лоиҳаҳо. мумкин лоиҳаҳо рекламодателиро не. барои ман ҷолиб аст, барои чӣ масалан бонкҳои калони мо, ширкатҳое ки таърихи чандин сола доранд, ҳамин хел подкастҳо, яъне суҳбатҳоро таваҷҷӯҳ намекунанд, харидорӣ намекунанд? барои чӣ? ҳамин гуфти ман шумо ба гуфтам ки далер ва ё ба фақат зарур аст маҳсулоти худашон. то што подкаст мешавад, мисол суҳбат мешавад, ягон мавзӯи кӯтоҳ ва ё ба ҷолиб нест. намедонам барои чӣ. чанд намуди рекламаи ҳамун ширкат аст. ин дасти ман ҳамеша пушташ метавонад логотипи он ширкат бошад. ин об метавонад логотипи он ширкат бошад. ин логотипи он ширкат, инҷа логотипи он ширкат ва дар охири суҳбатам як тӯҳфа ба шумо шуд логотипи он ширкат. дигар бо чӣ мефурад барои як ширкат? намешавад хеле фурӯш кунад хеле барномаро? мешаваду, но ва ё мегӯяд чӣ ба дар кор ман ба?
айвайда логотипама малуч рекламама метиям тексти аму рекламаи ман равад информатсия мавзӯи вай ба бонки ман равад ман ба логотип зарур нест ҳамин гуфти ман ки далел камтар душвор аст ҳамин чизро ҳозир ҳамин чизро ба роҳ монда барои ки оли намефаҳманд ҳамин чиз дигар хориҷа ба мумкин бошад ҳамин барномаи моро намедонам чанд ҳазор доллар ба мехаранд ҳамин хияст мегӯям ки илтимос вай худашон зора мекунанд илтимос ҳамин логотипи монанд монед ман ҳамин қадар маблағ ба шумо метиҳам ваён барое ки мефаҳманд ин чизро яъне барои чӣ бояд мо ҳамеша таваҷҷӯҳ кунем ки хориҷ мефаҳмаду мо намефаҳмем чаро ин хел аст якта ман шумо аз дастамон ҳеч чиз намебиёд далел хуб саволан доштед фикр мекунам ки ин баҳси мо аз шояд камтарин видеоподкастое бошад ки нотамом мемонад инҷо ва дӯстони азиз ин нашри навбатии фасли дуюми подкасти маро бишнав буд ки аз ҷониби журналистони зирамедия омода мешавад дар нашрҳои минбаъда низ мо оид ба мушкилоти наслҳо хоҳем гуфт бо мутахассисони соҳати гуногун барои дарёфти роҳҳои ҳалли ин проблемаҳо суҳбат хоҳем кард фаромӯш накунед ки ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе подкасти мо дар платформаҳои зирамедия дар фейсбук инстаграм телеграму ютуб нашр мешавад мо интизори фикру ақидаҳои шумо ҳастем бо шумо будам далер имомалӣ харидро аз куҷо аз кадом фурӯшанда ва бо чӣ қимат мекунед муҳим нест муҳим сифат ва нархи он аст дуруст аст дуруст ина менеҷери тиҷоратӣ бону мадина ганиева барои шумо мегӯянд муҳим сифат ва нархи он аст бахшиш фаромӯш накунем ба бозорҳои онлайнӣ низ таваҷҷӯҳ кунем бад нест то нашрҳои дигар саломату сарбаланд бошед